За забором, там побей-ка, пожалуйста, там мои документы. Может, они не сгорели. Салом алейкум, братан. Сози нази созе, братан. Иня, братан. Короче, бобоҷон, сари мо хестем. Ай вагон завтрак кардем, биромадем, соати 9 буд. Хестем, омадем, корро сар кардем. Баъд, короче, ман кор карда содум, ҳамроҳам фарёд кард, ки Муҳаммад, буда ки вагон даргисе. Давидем, исо об пог иси қум кашидем. Успеть накардем, документомон ҳама чи, паспорт, патент, матон, регистрация, миграционка, ҳама чи дар он дурума дар гирифт. Успеть карда натонистем, братан, бигирам. Хай, мақсад, бародарои муҳоҷира гу, хай, ҳамин номерои ма партуфтагӣ меяд. Кадоми чанд сум метавона ёрдам кунад, битона, хай, ради Аллоҳ ёрдам кунад, братан. Бобоҷон, короче, и кор дар Нагинский район шидага, короче, Нижняя улица, Нижняя улица, панҷум хона, короче, братан. Хай, братан, дар Ютуб парто, мақсад, бародарои муҳоҷира, хай, худованд худо чанд қаи мақсад метавона ёрдам карда, кадом чанд сум ёрдам метавона, хай, ҳамин номерои ватсап, ҳам ватсап, ҳам чие, мақсад, Сбербанк, братан. Кадомишда метавона партоя мешавад. Бобоҷон, короче, ҳамин номерои 937 05 87 856 ҳам номерои Сбербанк, ҳам номерои, мақсад, простой кор мекунад, 24 соат занг мезанад, кадоми, мақсад, бовар намекунад, занг мезанад, мақсад, қати худмон гап мезанад. За забором там побей-ка, пожалуйста, там мои документы. Может, они не сгорели. Водительские права, все документы мои там. Весь состояние. Вон туда побольше. Вон на тот край. Вон там, где еще этот. Смотрю, шланг, чтобы не сгорела она. Вон в тот край побольше сделай, может, не сгорело. Документы, водительские права, все документы мои там. Побольше. Салом алейкум, братан. Сози назин саломатӣ созе, братан. Иня, братан, имрӯз соатҳои 9 ами вагони мо даргир, братан. Покиза даргир наҳа. Хай, даргиртанаша успеть накардем видео кардана. Дар ҳаракати об кашӣ, қум партоӣ будем, братан. Документҳо покиза, регистрация, патент, матент, паспорт, маспорт, сумка, форма, форма, ҳама чимон хулоса дар андирун буд, дар гирифт. Покиза, бародарон. Кадоми метавонад, мақсад, моро ягон дастгирӣ кунад, ягон ради Аллоҳ ёрдам кунад, бародари азиз. Хай, мо ҳамин дар ин крыша ва кор карда будем, ҳамин дар ин ҳамин хона ба, мақсад, штукатур зада будем. Ҳамроҳам фарёд кард, ки, мақсад, биё, Муҳаммад, мақсад, вагон дар гирифта, инаҳа ном тағо ҳамроҳам.